салом дӯстон, имрӯз дар бораи қувваи соиш ва аҳамияти қувваи соиш дар ҳаёти ҳаррӯзина суҳбат хоҳем кард. Хоб, биёед пеш аз оне ки дар бораи худи қувваи соиш суҳбат кунем, якчанд мисолҳо дар бораи қувваи соиш аз рӯи ҳаёт биёрем. Масалан, қувваи соиш хело аҳамияти калон дорад барои роҳ гаштан. Яъне ки агар қувваи соиш намебуд, мо мисли ҳамеша, яъне одатан роҳ гашта наметавонистем. Масалан, фарз кунем ки мо дар роҳи яхин қарор дорем. Оё метавонем ки роҳ гардем? Не, дуруст, меғалтем. Чаро? Чунки дар он ҷо қувваи соиш нест. Хоб, ё ин ки бе қувваи соиш имконияти рондани автомобил низ намебуд. Яъне масалан, боз дар роҳи яхин ҳай кардани автомобил хеле мушкил аст. Чаро? Чунки дар он ҷо қувваи соиш нест. Яъне дар ин ҷо мо фақат мисолҳо мебиёрем ва чаро ва чӣ гуна қувваи соиш кӯмак мерасонад дар дарси оянда суҳбат мекунем, чунки дарс бениҳоят дароз мешавад, агар ҳар як мисолро фаҳмонем. Хоб, ё ин ки масъалаи дигар, фарз кардем ки қувваҳои соиш чанд намуд мешаванд. Қувваҳои соиш фарз кардем дар қувваи соиши ҳаво, ё ин ки инро мегӯянд қувваи муқовимати ҳаво, масалан хело кӯмак мерасонад барои парашютистон. Дуруст, вақте ки парашютистон аз баландиҳои хело, яъне аз хело баландиҳо мепаранд, парвоз мекунанд ва онҳо истифода аз парашют мекунанд. Парашюташонро мекушоянд ва дар натиҷа қувваи муқовимати ҳаво суръати онҳоро суст мекунад ва парашютистон оҳиста, яъне бе осеб дидан ба замин мефароянд ва ғайраҳо. Яъне ин буд истифодаи қувваи соиш дар ҳаёти ҳаррӯза. Хоб, агар қоидаи қувваи соишро гуфта гузарем, чунин аст. ҳангоми расиши бевоситаи ҷисмҳои ҳаракатнок, қад-қади сатҳи расиш қуввае ҳосил мешавад, ки онро қувваи соиш меноманд. Яъне ки қувваи соиш дар кадом ҳолат ба амал меояд? Вақте ки ду сатҳ ба якдигар расиш мекунанд. Хоб, масалан, дар ин ҷо мо дорем як ҷисми массааш m, ки ин ҷисм дар болои сатҳи замин қарор дорад. Яъне ки дар ин ҷо мо ду сатҳ дар расиш, яъне дар ин мисол мо мебинем ки ду сатҳ, яъне сатҳи худи ин ҷисм ва сатҳи замин ба якдигар мерасанд. Ва дар натиҷаи ҳаракати ин сатҳҳо дар байни ин ду сатҳ қуввае ҳосил мешавад, ки инро қувваи соиш меноманд. Хоб, қувваи соиш ҳамеша чӣ кор мекунад дар ин ҳолатҳо? Ба мо мушкилӣ мебиёрад. Яъне мушкилӣ чи аст? Яъне ки агар қувваи соиш дар ин ҷо бошад, мо қувваи бисёртар бояд сарф кунем, ки то ин ки ҷисмро ба ҳаракат дарорем. Яъне ки қувваи соиш ҳаракати ҷисмро суст мекунад. ё ин ки мисоли дигар, фарз кардем ки мо ягон тӯб дорем ва ин тӯбро мепартоем бо ягон суръат, мепартоем ва баъд аз якчанд муддат мебинем ки тӯб меистад. Дуруст, яъне қарор мегирад, тӯб меистад. Чаро? Чунки ба ин тӯб қувваи соиш таъсир мекард ва қувваи соиш ҳаракати ҷисмро суст мекунад. Хоб, анакун ин қувваи соиш чӣ гуна таъсир мекунад? Қувваи соиш аз рӯи қоида ҳамавақт қад-қади сатҳи расиш, яъне қад-қади сатҳи расиш дар ин ҷо ду сатҳҳо ба якдигар мерасанд ва муқобили самти ин ҳаракати ҷисм таъсир мекунад ва инро бошад чунин шарҳ медиҳем, нишон медиҳем. Яъне ин аст қувваи соише, ки ба ҷисми массааш m таъсир мекунад ҳангоми ҳаракат кардан. Хоб, ин қувваро ҳамчун қувваи Fc, яъне қувваи соиш ишорат мекунем. Инро мегирем қувваи соиш. Қувваи соиш Fc. Хоб, анакун сабаби пайдо шудани ин қувваи соишро агар хоҳем фаҳмид, биёед масалан ин сатҳро, ин сатҳро, як қисмати сатҳро бо фарз кардем ки бо микроскоп калон карда агар бинем, мо чиро мебинем? Мо аввалан сатҳи худи ин ҷисмро мебинем, дуруст? Сатҳи худи ҷисмро мебинем ва баъдан сатҳи худи замин. Ва ҳамеша сатҳҳо агар чӣ қадар дар чашм ҳамвор намоянд, онҳо дар асл ҳамвор нестанд. Хоб, ин яъне ки сабаби ноҳамвории ин сатҳҳо боис мешавад, ки дар байни ин ду сатҳ ҳангоми ҳаракат кардан чӣ пайдо шавад?
қувваи соиш ҳосил шавад. Яъне ин сатҳ ба тарафи рост ҳаракат мекунад нисбат ба яъне ки ин ду сатҳҳо ба якдигар ҳаракат мекунанд. Ҳангоми ҳаракат қувва соиш пайдо мешавад. Сабабаш чи аст? Яъне сабаби аз ҳама оддӣ карда гӯем, сабабаш ин ноҳамвории сатҳҳо мебошад. дар асл сабаби асосии ин хело яъне ки дарси бениҳоят дарозтар лозим аст, чунки сабаби асосии ин чи аст? Аз ҷиҳати микроструктураи ин сатҳҳо вобастагӣ дорад, ки ин берун аз ин дарс аст. Мавзӯи берун аз ин дарс аст. Хоб яъне ки мавзӯи яъне сода карда гӯем, сабаби пайдо шудани қувваи соиш байни сатҳҳо ин чи аст? Ин ноҳамвории сатҳҳо мебошад. Вақте ки ду сатҳҳо ба якдигар расиш мекунанд ва ҳаракат мекунанд, дар натиҷа қувваи соиш пайдо мешавад. Хоб, анакнун ин қувваи соиш, анакнун як қисматеро мебиёем, ки дар ин чизҳоро дар китобҳои дарсӣ дида намешавад. Масалан, қувваҳои соиш дар асл якчанд намуд мешаванд. Мо дар ин ҷо ду намуди қувваи соишро гуфта мегузарем: қувваи соиши оромӣ ва қувваи соиши лағзиш. Яъне қувваи соиши статикӣ мегӯем оромиро, вақте ки қувваи соиш ба ҷисми ором таъсир мекунад. Ва қувваи соиши лағзиш ё ин ки қувваи соиши кинетикӣ. Хоб, анакнун қувваи соиш, ду намуди қувваи соишро гуфта мегузарем: қувваи соиши оромӣ ё ин ки қувваи соиши статикӣ низ меноманд, ва дигар намуди қувваи соиш ин қувваи соиши лағзиш ё ин ки қувваи соиши кинетикӣ, ки ин гуна қувваи соиш ба ҷисмҳои ҳаракатнок таъсир мекунад ва қувваи соиши оромӣ ё ин ки статикӣ ба ҷисмҳои ором таъсир мекунад. Хоб, фарз кардем, ки дар ин мисол ҷисми мо ором буд ва ба ин ҷисм мо бо қувваи F чунон таъсир мекунем, ки яъне қувваи F-ро мо оҳиста оҳиста зиёд мекунем. Дар аввал мебинем, ки ҷисм новобаста аз он ки ба ин ҷисм қувваи F таъсир карда истодааст, яъне беҳаракат мемонад то як миқдор, яъне ки то вақте ки қувваи ин F ба як миқдор зиёд мешавад, яъне мо ин қувваи F-ро оҳиста оҳиста зиёд мекунем ва баъди расидан ба як қимати муайян мебинем, ки ин ҷисм ба ҳаракат медарояд. Яъне чаро пеш аз ба он қимат расидан ҷисм беҳаракат буд? Чунки ин қувва аз қувваи соиши оромие, ки ба ҷисм таъсир мекард, хурд буд. Хоб, барои ҷисмро ба ҳаракат даровардан бояд қуввае, ки ба ҷисм таъсир мекунад, аз қувваи соиши оромие, ки ба ҷисм таъсир мекунад, зиёд бошад. Баъдан ҷисм ҳаракат мекунад. Агар хурд бошад, яъне ҷисм чикор намекунад, яъне аз ҷояш намеҷунбад. Ва баъд аз оне ки ҷисм ба ҳаракат медарояд, қувваи соиш аллакай чӣ мешавад? Дигар хел мешавад, яъне қувваи соиши лағзиш мешавад. Чаро? Чунки дар ин ҳолат аллакай ҷисм дар ҳаракат қарор дорад. Ва инро мо аз рӯи график метавонем чунин нишон диҳем, яъне қувваи дар ин ҷо қувваи соиш, вобастагии қувваи соиш аз қуввае, ки ба ҷисм таъсир мекунад. Агар ин графикро тасвир кунем, яъне вақте ки ба ҷисм ягон қувваи кашанда, яъне қуввае, ки ба ҷисмро таъсир мекунад, набошад, қувваи соиш нест, аз сифр сар мешавад ва баъдан ин қувваро оҳиста оҳиста мо зиёд мекунем ва қувваи соиш низ, яъне соиши оромӣ зиёд мешавад оҳиста оҳиста, яъне оҳиста оҳиста чунон зиёд мешавад ва баъдан баъд аз расидани як қимати муайян, қувваи соиши статикӣ аллакай иваз мешавад ба қувваи соиши чӣ? Яъне баъд аз расидан ба як қимати муайян, қувваи соиш баъд чӣ мешавад? Иваз мешавад, чунки ҷисм дар натиҷа чӣ кор мекунад? Ба ҳаракат медарояд. Ва баъдан қувваи соиш каме хурд мешавад ва баъд доимӣ мемонад. Яъне ки дар ин ҳолат то ин миқдор ҷисм дар ҳолати оромӣ қарор дорад, яъне инро мегӯем қувваи соиши статикӣ, қувваи соиши статикӣ, ором, қувваи соиши оромӣ ва инҷо бошад ҷисм дар чӣ аст? Қувваи соиши лағзиш, яъне ҷисм дар ҳаракат аст. Хоб, ин аст дӯстон вобастагӣ, яъне чаро мо ду намуди қувваи соиш дорем. Хоб, дар асл қувваи соиши оромӣ аз қувваи соиши лағзиш зиёдтар аст. Чаро? Чунки
ҷисми беҳаракатро ба ҳаракат давардан мушкилтар аст нисбат ба оне ки тағйир додани суръати ҷисме ки аллакай дар ҳаракат аст. Хоб аз ин лиҳоз қувваи соиши оромӣ нисбат ба қувваи соиши лағжиш чи аст? Зиёд аст. Анакнун дар ин мисол биёед чӣ гуна мо қувваи соишро ҳисоб мекунем дида бароем. Анакнун биёед формулаи қувваи соишро дида бароем. Қувваи соиш дӯстон Fc баробар аст ба коэффициенти соиш ки инро меномем бо ҳарфи мю зарби n. Яъне дар ин ҷо мю ин тарз хонда мешавад, яъне mu. Мю инро мегӯем коэффициенти соиш, яъне мю дар ин ҷо чи аст? Коэффициенти соиш. Мю дар ин ҷо коэффициенти соиш аст ва n бошад ин қувваи реаксияи такягоҳ. Хоб, яъне ки дӯстон қувваи соиш, формулаи қувваи соиш ин баробар аст ба коэффициенти соиш зарби қувваи реаксияи такягоҳ. Дар ин ҷо мю бе воҳиди ченак аст, ин танҳо рақам аст. Ва мю одатан аз як хурд аст. Хоб, мю дӯстон, мю асосан аз табиати сатҳҳое ки ба якдигар мерасанд вобастагӣ дорад. Хоб, яъне ки мю фарз кардем ки дар якум ҳолат мо дорем ҷисми мо аз фарз кардем аз чӯб, ҷисми чӯбин дорем дар рӯи сатҳи замин ва дар дуюм ҳолат ҷисми мо аз фарз кардем ки пластика сохта шудааст. Дар ин ду ҳолатҳо коэффициенти соиш гуногун мешавад. Чаро? Чунки табиати, яъне аз маводҳое ки ин сатҳҳо сохта шудаанд гуногун ҳастанд. Яъне сатҳи ҷисми чӯбин ва сатҳи ҷисми пластикӣ гуногун ҳастанд. Аз ин лиҳоз коэффициенти соиш гуногун мешавад. Яъне коэффициенти соиш танҳо аз табиат, яъне ки аз маводе ки ҷисмҳо, сатҳҳо сохта шудаанд вобастагӣ дорад. Халос. Дигар ягон хел яъне аз масоҳати расиш, аз худи гӯем ки вазн, худи массаи ҷисм вобастагӣ надорад. Яъне қувваи соиш вобастагӣ дорад аз масса, лекин коэффициенти соиш ин бузургии доимӣ аст. Хоб, анакнун дар ин мисол қувваи соишро биёед ёбем. Масалан, фарз кардем ки массаи ҷисми мо 10 килограмм бошад ва коэффициенти соиш 0,3 бошад. Пас қувваи соише ки ба ҷисм таъсир мекунад чӣ қадар аст? Барои инро ёфтан дӯстон, аввал чӣ кор мекунем? Аввал менависем ки қувваи соиш баробар аст ба коэффициенти соиш зарби n. Яъне коэффициенти соиш ин коэффициенти соиши байни сатҳи замин ва сатҳи худи ин ҷисм дода шудааст. Дар ин масъала 0,3 ва массаи ҷисм 10 килограмм аст. Хоб, анакун барои ёфтани қувваи соише ки ба ин ҷисм таъсир мекунад, мо бояд чиро ёбем? Аввал мо бояд қувваи реаксияи такягоҳро ёбем. Яъне бинед дӯстон, қувваи соиш ин қувваест ки яъне қувваи соиш ҳамеша чӣ кор мекунад? Қувваи соиш қад-қади расишҳои сатҳ таъсир мекунад ва қувваи реаксияи такягоҳ бошад ин чӣ гуна қувва аст? Қувваи аз тарафи сатҳ ба худи замин, яъне ба худи ҷисм таъсир мекунад. Пеш аз оне ки n-ро ёбем, биёед ҳамаи қувваҳое ки ба ҷисм таъсир мекунад инро аввал кашида бароем. Хоб, медонем ки қувваи вазнии ҷисм mg ба поён таъсир мекунад. Яъне қувваи дигаре ки ба ҷисм таъсир мекунад ин қувваи реаксияи такягоҳ аст n ва ин медонем ки ин қувва ҳамеша чи аст? Перпендикуляр аст ба сатҳе ки ҷисм расиш мекунад. Хоб, анакнун барои ёфтани Fc мо бояд n-ро ёбем. Хоб, анакнун биёед мо системаи координатаро чунон интихоб мекунем ки самти боло дар тири y мусбат мешавад ва самти рост дар тири x мусбат мешавад. Яъне ки ҷисм дар самти уфуқӣ яъне ки беҳаракат аст, ҷисм танҳо дар самти уфуқӣ ҳаракат мекунад, дар самти амудӣ бошад ҷисм беҳаракат аст. Аз ин ҷо маълум мешавад ки қувваи умумие ки ба ҷисм дар тири y таъсир мекунад ба 0 баробар аст. Яъне ки
شتابی جسم برابر است به شتابی جسم در تیر x. یعنی در تیر y جسم به چی است؟ به حرکت است. یعنی جسم در تیر y چی است؟ به حرکت است. خب اگر که به حرکت باشد شتاب جسم در این تیر به صفر برابر است و قوای از روی قانون دوم نیوتن قوای نتیجوی در تیر y برابر میشد با ماسه جسم ضرب شتاب جسم در تیر y. از سبب آنکه شتاب جسم در تیر y به صفر برابر است پس قوای نتیجوی نیز به صفر برابر میشد چون که ماسه ضرب صفر برابر یعنی صفر میشد. خب و در نتیجه قوای نتیجوی یا که قوای عمومی در تیر y برابر میشد با n مینوس mg. گفتیم n در طرف بالا تاثیر میکند، این را مثبت گرفتیم، مینوس mg طرف پایان منفی میگیریم. این فرق ندارد، میتونیم گیریم که mg مثبت n منفی. خب این برابر است با صفر و از اینجا ما n رو اگر یابیم n برابر میشد با m ضرب g. یعنی m ضرب g اگر g رو همچون 10 متر تقسیم 31 کوادرات گیریم پس ماسه جسم ما 10 کیلوگرم، 10 ضرب 10 میشود 100 نیوتن. خب اکنون قوای سایش برابر است به میو n. خب از اینجا میابیم که میو، خب اگر n رو اگر خواهید میتونیم که نویسیم mg و باز میدونیم که میو 0 از دسته است و mg رو ما یافتیم 100 نیوتن، میمونیم در اینجا 100 و 0 از دسته ضرب 100 میشود 30 نیوتن. خب یعنی که دوستان قوای سایشی که به این جسم تاثیر میکند این چی است؟ 30 نیوتن است. خب یعنی در شکل عمومی ما در مسئله های در کتاب های ما یعنی در اینجا در این گونه مسئله ها قواهای سایش یعنی گفته نمیشد این قوای سایشی آرامی است، این که قوای سایشی چی است؟ کینتیکی. یعنی جسم در اینجا ما علاقه میگیریم که جسم در حرکت قرار دارد و علاقه یعنی این کوفیسیانت سایشی میشود کوفیسیانت سایشی لغزش، یعنی جسم در حرکت قرار دارد. اگر فرض کردیم که جسم در بالای سطح یخین قرار میگرفت پس قوای سایش در اینجا چی میشد؟ به صفر برابر میشد، یعنی جسم تیزتر حرکت میکرد. حتی ما میتوانیم که قوای شتاب جسم رو در تیر x یابیم، یعنی شتاب جسم در تیر x با چی برابر میشود؟ قوای عمومی که به جسم تاثیر میکند در اینجا دو قوه در تیر x تاثیر میکند f و f سایش. یعنی در تیر x ما میتونیم نویسیم که در تیر x برابر است با f مینوس f سایش. خب از اینجا میابیم که f چند است؟ فرض کردیم که f ما اگر 200 نیوتن باشد، خب 200 مینوس قوای سایش یافتیم 30 نیوتن. پس fx برابر میشود با 170 نیوتن. پس 170 نیوتن تقسیم ماسه جسم ما چند است؟ تقسیم ماسه گفتیم که 10 کیلوگرم. پس از اینجا شتاب جسم برابر میشود با 17 متر تقسیم 31 در کوادرات. اکنون برای فهموندن آنکه چرا یعنی کوفیسیانت سایش تنها وابستگی دارد از طبیعت سطح هایی که به دیگر میرسند درش هستند و از خود مساحت یا اینکه از خود ماسه جسم وابستگی ندارد. خب این رو از روی تجربه دوستان تجربه کرده دیدن ممکن است که فرض کنیم ما چنین خیشت داریم، این همون یک نمود خیشت است و در سه حالت در مساحت های گوناگون یعنی می ایستد. فرض کنیم که در این حالت در حالت یکم این خیشت در چنین حالت دارد با چنین مساحت با جسم با زمین در رسش است و اگر کوفیسیانت سایش رو مثلا یابیم میبینیم که یکون فرض کردیم که 0 از 2 میبرد. فرض کردیم این اکسپریمنت کردن ممکن. خب و بعدا باز این خیش رو با این سطح میمونیم و باز کوفیسیانت سایش رو حساب میکنیم و میبینیم که باز 0 از 2 است و مثلا فرض میکنیم که این رو میبریم یعنی که با این سطح میمونیم، از روی این سطح حتی مونیم اگر. خب و میبینیم که باز کوفیسیانت سایش 0 از 2 میشه. چرا؟ چون که
гуфтем коэффициенти соиш танҳо вобастагӣ дорад аз худи табиати ин сатҳҳо. Яъне кадом сатҳҳо? Сатҳи худи ҷисм, яъне аз маводе ки ҷисм сохта шудааст ва аз маводе ки ҷисмҳо дар ҳамун сатҳ қарор дорад. Яъне дар ин се ҳолат сатҳе ки дар ин ҷисмҳо меистанд якхела ҳастанд ва маводе ки ин хиштҳо сохта шудааст маводи якхела аст. Пас коэффициенти соиш чӣ мешавад? 0,2 мешавад барои ҳамаи онҳо. Хоб, барои ёфтани коэффициенти соиш осон чи аст? Таблица ҳаст, аз таблицаҳо дидан мумкин. Хоб, масалан дар ин ҳолат қувваи соишро биёед нишон диҳем ба кадом самт таъсир мекунад. Вақте ки мо ҷисмро ба тарафи рост гӯем мекашем, пас қувваи соиш муқобили ҳаракат ин тараф таъсир мекунад ва вақте ки мо ҷисмро тела мекунем, хоб пас боз ин тараф таъсир мекунад қувваи соиш. Анакнун биёед дар ин ҳолат масалан нишон диҳем ки қувваи соиш чӣ гуна таъсир мекунад. Фарз кардем ки мо ин ҷисмро ба боло бо ягон қувваи F мекашем ва саволи мо ин аст ки қувваи соиш, яъне ҳамаи қувваҳое ки ба ҷисм таъсир мекунад нишон диҳед. Хоб, якум қуввае ки мо сар мекунем яъне тасвир карданашро, ин қувваи вазнии замин мешавад ки ҳамеша ба самти яъне поён уфуқан, яъне амудан поён ба самти маркази замин, яъне чунин нишон медиҳем. Ва дуюм қувва, ин қувва аз тарафи сатҳе ки ҷисм дар боло он меистад таъсир мекунад. Ин қувваи реаксияи такягоҳ аст. Ин ҳамеша перпендикуляр мемонад ва аз сабаби он ки мо ҷисмро ба боло кашида истодаем, пас қувваи соиш муқобили ҳаракат таъсир мекунад ва ба ин самт. Қувваи соиш. Ва боз дар ин ҳолат қувваи соиш дӯстон баробар аст ба миу n ва мо барои ёфтани қувваи соиш мо бояд n-ро ёбем ва барои ёфтани n ин як дарси метавонем дар дарси оянда як мисоли вобаста ба ҳаракати моил нишон диҳем ки дар ин ҳолат қувваи соиш ба миу mg баробар намешавад. Дар ин ҳолат метавонед ки худатон исбот кунед, яъне қувваи соиш баробар мешавад. Агар ин кунҷро мо альфа гирем, қувваи соиш баробар мешавад ба миу mg косинуси альфа. Инро исбот кардан мумкин. Хоб, анакун масъалаи охироне ки мехоҳем гап занем, ин чунин масъала аст, яъне ки чаро қувваи соиш ба мо кӯмак мекунад ки мо озодона роҳ гардем. Масалан, агар ҳар як қадамҳоямонро нигоҳ кунем, дар ин ҷо мебинем ки мо чӣ кор мекунем. Мо бо пойҳоямон сатҳи заминро мехоҳем ки ба қафо тела мекунем, дуруст? Бо ягон қувва, яъне зӯр мебарем. Агар фарз кардем ки ин сатҳи яхин бошад, вақте ки мо чунин роҳ мегардем, пои мо мелағжад. Пои мо мелағжад, ин аз он далолат медиҳад ки дар ин ҷо ягон қувваи, яъне мо мехоҳем ки ҷисмро, яъне сатҳи заминро ба қафо тела карда истодаем, яъне ягон қуввае нест ки моро ба пеш тела кунад ва дар натиҷа мо чӣ кор мекунем? Мелағжем. Вақте ки сатҳи замин ноҳамвор аст, хоб вақте ки мо сатҳи заминро ба қафо тела мекунем ва дар натиҷа аз рӯи гӯем ки қонуни сеюми Ньютон, ин сатҳ ба мо низ таъсир мекунад ва ин қувва мешавад қувваи соиш ва ин қувва моро медорад ки мо чӣ кор кунем? Ба пеш роҳ гардем. Агар ин қувва намебуд, масалан пои мо мелағжид ва пои мо қафо мерафт ва худи мо меафтидем. Ин аст сабаби роҳ гаштани мо.